дар шаҳри Хуҷанд боз як филиали ташкилоти амонатии қарзии хурд дар фазои тантанавӣ дарҳои худро барои мизоҷон боз кард. LLC молия чунин унвон дорад ташкилоти мазкур ки аъзои ташкилоти гурӯҳи ширкати LLC Holding мебошад. Ширкати мазкур фаъолияти худро дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2023 оғоз намуда, айни замон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дорои 10 филиал аст. нахустин филиали ин ташкилот акнун дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғ ба аҳолӣ хизматрасонӣ хоҳад кард. иштирокчии ягонаи ташкилоти амонатии қарзии LLC молия ширкати бузурги LLC Holdings PLC мебошад ки зиёда аз дар 25 давлати ҷаҳон ба мардум хизматрасониҳои молиявӣ мерасонад. шакли пурраи LLC ин Lanka Oryx Leasing Company мебошад. яъне як компание ки дар Шри-Ланка фаъолият мебурд ва дигар компанияи Oryx ки компанияи ҷопонӣ буд бо вай ҳамроҳ мешаванд ва як ширкати холдинги бузург ташкил медиҳанд бо номи LLC Holdings. дар маросими кушодашавии филиали ташкилоти амонатии қарзии хурди LLC молия намояндагони бахши минтақавии Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят, риёсати корбозарон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғ, шерикон, ҳамкасбону ҳамкорон аз ин соҳа ширкат доштанд. зимни шиносоӣ бо филиал таъкид гардид ки мақсади асосии стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳадафи олии рушди дарозмуддати кишвар, баланд бардоштани сатҳи некӯ аҳолии мардум дар заминаи таъмини рушди устувори иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. тибқи супоришҳои пешвои миллат президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтисоди рақамӣ эълон гардидааст ки ташкилоти мо тибқи ин супориш тасмим гирифтааст ки ба мардуми кишвар хизматрасониҳои рақамӣ ва хизматрасонии ғайринақдиро ба пуррагӣ таъмин намояд. ҳамзамон тибқи стратегияи рушди ташкилот ва тибқи стратегияи фарогирии молиявӣ ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис гардидааст, ташкилот ба нақша гирифтааст ки шумораи филиалҳои худро дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд намояд. ҳамчунин дар ин рӯз барои 3 нафар аввалин мизоҷон аз тарафи филиали нав мизоҷони шаҳри Хуҷанд ба роҳ монад. филиали мо қариб ҳамаи намуди хизматрасонӣ ва маҳсулотҳои бонкиро барои аҳолӣ ва соҳибкорон пешниҳод менамоянд. аз ҷумла мо якчанд маҳсулотҳои пасандозӣ дорем, маҳсулотҳои қарзӣ дорем, кортҳои пардохтӣ ва инчунин интиқоли маблағ ва якчанд дигар намуди маҳсулотҳо ва хизматрасониҳо барои шахсони воқеӣ ва шахсони ҳуқуқӣ пешниҳод менамоем. мо барои мизоҷон пасандоз пешниҳод менамоем то 20% солона ки ин яке аз фоизҳои беҳтарин дар бозор ба ҳисоб меравад. инчунин мо барои аҳолӣ ва инчунин барои соҳибкорон якчанд намудҳои маҳсулотҳои қарзӣ пешниҳод менамоем. маҳсулотҳои қарзии мо аз 23% солона сар мешаванд ки ин ҳам хело фоизҳои дастрас ба ҳисоб мераванд дар бозори бонкӣ. ба гуфти кормандони филиали ташкилоти амонатии қарзии хурди LLC молия, минбаъд онҳо барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои бонкӣ, риояи қатъии қоидаҳои одоби муошират бо мизоҷон, тарғибу ташвиқи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, баланд бардоштани нишондиҳандаҳои молиявӣ ва пешниҳоди ҳарчи бештари қарзҳо ба аҳолӣ, хусусан ба бонувону соҳибкорон фаъолияти хешро ба роҳ хоҳанд монд. насими Абдуллозода, Салим Шамсиев барои барномаи иттилоотии ахбор.